дар доираи бозиҳои даври ҳаштякниҳоии ҷоми Тоҷикистон 2022 оид ба футбол, клуби марказии варзиш «Артиш» бо тими Регарта Дази Турсунзода нерӯ санҷид. ин рақобат дар варзишгоҳи Талко Арена доир шуда, бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи артишиҳо поён пазируфт. Голи ягонаро дар дақиқаи 75 Комрони Мирзонаҷот ба самар расонид. ҳамин тариқ клуби марказии варзиш «Артиш» ба даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон баромада, Регарта Даз аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. дар бозии дигари даври якҳаштниҳоии ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол, дастаи Равшани шаҳри клуб дар майдони худ бо дастаи дигари лигаи олӣ Равшани Зафаробод андари майдони рақобат шуданд. Бояд гуфт ки дар дидори ин дастаҳо маҳз дастаи Равшани клуб муддаии асосӣ барои дарёфти рохати марҳилаи якчорниҳоӣ унвон мешуд. ҳамин буд ки дар дақиқаи панҷуми бозӣ баъди партофти Шодиҷон Муродов ба нимаи майдони рақиб туп ба пои Абдухалил Боронов омад ва ин футболбоз тавонист ки голи аввали бозии имрӯзаро ба ҳадаф расонида, дастаи Равшани клубро дар ҳисоби бозӣ ба пеш барорад. дар идомаи бозӣ соҳибони майдон чандин имкониятҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале ҳамлаҳои мазкур ба гол анҷом ёфта натавонистанд. дастаи Равшани Зафаробод низ имкон дошт ки дар чандин ҳолат ба задани гол шарафёб шавад, аммо имкониятҳои мазкурро ҳамлаварони дастаи меҳмонон чандон хуб истифода карда натавонистанд. ҳамин тариқ қисмати аввали дидори имрӯза бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи соҳибони майдон ба анҷом расида, дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар оғози қисмати дуюми бозӣ бошад, соҳибони майдон бештар ба ҳуҷум гузашта пай дар пай ҳолатҳои хуби голзаниро созмон медоданд. ниҳоят дар дақиқаи панҷуҳуми бозӣ баъди партофти Бахтиёр Азимов, ҳамлавари африкои табор Куросии Насент бо як осонӣ тӯбро вориди дарвозаи Муҳриддин Ахмедов намуда ҳисоби бозиро 2-0 намуд. дастаи Равшани клуб дар қисмати дуюми бозӣ имкониятҳои зиёди голзаниро созмон дод ва голи сеюми дастаи соҳибони майдон бошад, баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ ба самар расонида шуд. дар яке аз ҳолатҳо Шодиҷон Муродов туби кунҷиро ба дохили ҷаримагоҳи меҳмонон партоф намуд ва ҳимоятгари бо таҷрибаи дастаи Равшани клуб Комрони Мирзохон бо сар ин голро ба ҳадаф расонид. дастаи Равшани Зафаробод низ аз ин бозӣ бо дасти холӣ барнагашт ва дар нафасҳои охири дидори имрӯза ҳамлавари меҳмонон ягона голи дастаашонро ба ҳадаф расонид. ҳамин тариқ дидори ду дастаи ҳамном Равшани клуб ва Равшани Зафаробод бо ҳисоби 3-1 бар нафъи дастаи Равшани клуб ба анҷом расида, шогирдони Боир Эгамбердиев ба даври навбатии ҷоми Тоҷикистон роҳ ёфтанд. ҳамчунин дар доираи рақобатҳои даври ҳаштякниҳои ҷоми Тоҷикистон низ тимҳои хатлони шаҳри Бохтар ва Истаравшани шаҳри Истаравшан вохӯрӣ анҷом доданд. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Бохтар сурат гирифта, бо натиҷаи 2-0 ба фоидаи шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев ба анҷом расид. дар идомаи қисмати аввали майдондорӣ футболбозони ҳарду даста барои кушодани ҳисоб зиёд талош намуданд, вале имкониятҳои мавҷударо самаранок истифода бурда натавонистанд ва бо ҳамин қисми аввал без задани гол ба дарвозаҳои якдигар ба анҷом расиду тимҳо ба танаффус баромаданд. қисмати дуюми вохӯрӣ қариб ки пурра бо бартарии бозингарони соҳибони майдон тими хатлони шаҳри Бохтар оғоз гардид. ҳамин буд ки дар дақиқаи 56-уми дидор бо як бозигузории ҷолибу диданӣ соҳибони майдон тавонистанд ки хати дарвозаи тими Истаравшанро рахна сохта бартариро соҳиб шаванд. нимуҳофизатгар рақами 18 Тоирҷон Тағоимуродов аз партофти саривақтии ҳамдастааш моҳирона истифода бурда тӯбро дохили дарвозаи дастаи меҳмонон гардонид ва тимашро ба пеш баровард. бо гузораи 7 дақиқаи дигар капитани дастаи хатлон муҳофизатгар Равшан Азизов голи дуюми тимашро ба самар расонида ҳисобро 2-0 намуд. ҳамин тариқ рақобати дастаҳои хатлон ва Истаравшан дар доираи даври ҳаштякниҳои ҷоми Тоҷикистон 2-0 ба охир расид. тими хатлони шаҳри Бохтар акнун роҳи худро баҳри ширкат варзидан дар даври чорякниҳоӣ ҳамвор сохт ва тими Истаравшан бошад аз иштирок дар ҷоми мазкур маҳрум гардид. бояд амиро қад ки чи дар қисми якуми бозӣ чи дар қисми дуюми бозӣ мо бисёр ҳолатҳои хуби голзанӣ доштем ва хусусан дар аввали қисми дуюми бозӣ мутаассифона туп вориди дарвоза нашид ва дар давоми бозӣ мо истифода кардем аз ҳолатҳои стандартӣ ва чӣ хеле ки шумо шоҳид будед ду лаҳзаи стандартӣ аз партофти кунҷӣ 2 голро ба самар расондем ва баъди 2 гол ба самар расонда ҳаракат кардем ки ҳисори бозиро то охири бозӣ нигоҳ дорем ва чӣ хеле шумо шоҳид будед ба мо муваффақ шуд. Ну, все прекрасно видели, игра была хорошая. Первый тайм очень хорошо играли. Я про свою команду говорю. Владели инициативой. Почему-то во втором тайме
перестали играть. Может, подустали, может, неправильно подошли к игре. Пропустили голы со стандартов. Внимание потеряли. Вот первый гол со стандарта и второй гол. Что привело их к поражению. Из-за этого поздравляю команду «Хатлон» с выходом в кубковой игре. Желаю им удачи и успехов. ҳамчунин баъд аз бозии имрӯза дар маҷлисгоҳи федератсияи футболи вилояти Хатон бо иштироки раиси федератсияи футболи вилоят, раиси вилояти Хатон Қурбон Ҳакимзода вохӯрӣ доир гашт. Сараввал Қурбон Ҳакимзода тамоми ҳайати бозингарони тими Хатонро барои пирӯз шудан дар даври ҳаштякниҳои ҷоми Тоҷикистон табрику таҳният намуда, дар вазъияти тантанавӣ ба тамоми бозингарону мураббиёни тими Хатон мукофотҳои пулӣ тақдим карда шуд. дар даври чоракниҳоӣ Истиқлол бо Равшани Кулоб, Эсхата бо клуби марказии варзиш Артиш, Саройкамар бо Хатлон ва ғолиби ҷуфти Динамо Файскан бо Куктош нерӯ месанҷанд.